Toyota Corolla Verso, soли барориш 2008. Мошин вагон мидосон. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Қафошо боз 4 партовникои қафо. Дохили салон дӯстон, 2 электропакет, центр замок, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад. Калиташ стоп старт, пробегаш 165000 километр пробег. Май ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин, бисёр ҳолаташ хуб. این ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш бензин. расходаш 7.5-8 литр 100 км мегардад. ва ин ҳолати мотори мошин. хеле ки дида истодед, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 550 50 30. Toyota Camry, соли барориш 2007. мошин гаштагӣ дӯстон азиз, шаҳри Хуҷанд гаштагӣ. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, мультирул, рулош лифт. ҳай пробегаш маълум намефаҳмем. ин ду ойначаи пешаш электроника дӯстон. сиденияшам лифт. мана боз инҷа люкам дорад. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.4 американка будааст. сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? 80-85 та мегардад дата газки. расходаш 10 та газки 80-85 км мегардад. газаш евро 4 дӯстон азиз. нархи мошин 95000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 550 73 76. Opel Astra G, соли барориш 2000. комплектасияш Edition дӯстон. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, 2 ойначаи пешаш электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробег 38000 км пробег. мани ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. ҳолатош хуб дӯстон. мани багажаш дӯстон. мана мошин мана акино мебинад усосия. ин якта балони газаш таблет ки мана. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? расход 10-85 мегардад. расходаш 10 та газкиди 85 км мегашад дӯстон. ин мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 47000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 614 0018. Honda CR-V, соли барориш 2006. мошин вагон дӯстон. мани намуди бернаи мошин. мана
Hozir az daxili salon برای شما معلومات بدیم. داخلی salon 4 elektropaket 2 oyna cho'y pesh elektronika коробкаш mexanik do'ston اینجا monitor دارد CD player دارد مولتی رول رولش لیفت دو سیدینوی پیشش اباگریف سیدینی باز اینجا لوکام دارد این هولت سالن قفای ماشین دوستان موتور دو سوزشوارش بنزین расход چند؟ 10 расходش 10 لیتر که 100 کیلومتر میگردد این هولتی موتور ماشین нархи ماشین 100,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 11 771 17 77 BMW кош десам соли барориш 2008 манин намуди берни мошин 4 электропакет дешанде 4 патроникои пеш десам منی نمود از قفای ماشین قفاشم 4 پهلوانیکای قفا داخلی سالن 4 elektropaket oyna cho'y pesh elektronika коробкаш автомат робот deson ду сиденьои пешабагриф сидени бортош компьютер климат контрол мультирол ҳама навротои ин замона калиташ стоп стар пробегаш 184,000 километр пробег این هولت салони ماشین сиденьош кожин мебошад бо сиденьош лифт این هولت салони қафои ماشین десон боз инҷа люкам дорад мотор 28 سوزشوارش بنزین ها؟ расход چنده؟ расходش 10 لیتر به 100 کیلومتر میگردد این هولت موتور ماشین واگن میسازن؟ حجتاش 1 سال نه нархи ماشین 115,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 744 67 70